салом алейкум, мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Мухлисони беҳтарин дастаи дунё яъне мухлисони Барселона. Барои мо мухлисони Барселона дастаи мо ҳама вақт беҳтарин аст. Хуш омадед ба прямой эфир. Прямой эфири чанд қабл дар канал набуд. Пешакӣ ҳозир гап мезанем дар бораи бозӣ, медонем ки гап мезанем дар бораи бозии Барселона Алавес. ва ҳамаи шуморо интизорум. Дар телеграм канал гуфта будем ки прямой эфир мешавад. бисёриҳо медонистанд ки прямой эфир мешавад. И ҳозир агар кадоме дар телеграм канали мо обуна набошад, Барса тиҷиб бинависен, будрои обуна шавед. Дар оҷа хабарҳои имрӯза ки дар YouTube нестем, мо дар оҷа гапҳоеро муҳокима мекунем ки бисёр аҷоиб аст. Ба ҳама салом бародаро, ҳамада салом бачаҳои оча. Кадоме савол дошта бошад, савол тем, баъд мегзарем ба муҳокимаи бозии Барселона бо Алавес. Барое ки бисёриётон дар комментария менависед, ака кай прямой эфир мегзаронем, мо савол дорем туда-суда. Баъд дар Инстаграм бисёриётон менависед, савол менависед, ман ки ҷавоб дода наметавонам бисёриётона. Ака Пике кай ба майдон бармегардад? Абдулла Абубакаров. Бародар, Пике чӣ хеле ки ҳозир айрӯи хабарҳо, агар ман ба шуморо гап занам, айрӯи хабарҳо Пике умед дорад ки дар бозӣ бо Пари Сен-Жермен бозӣ кунам. Неке маълум нест ки дар бозии якум бозӣ карда метавонад. Агар созам шава, ба хиёл Роналд Куман риск намекунад ӯро дар аввали бозиҳо сарте, барое ки ӯ чанд бозӣ пропускат кардагия. Я беақлӣ агар Жерар Пике дар якум бозии муҳим дар Лигаи Чемпионов баъди травмаш сарти. Барои ҳамин мумкин аст агар созам боша, мумкин агар Барселона агар дар рафти бозӣ ПСЖ бридеста боша, мумкин дар дақиқаҳои охир барои ҳимоя кардани ҳисоб, доштани ҳисоб дарора Пикера. Агар хел боша, мумкин дар бозии дуюм баъд полностью бозӣ карда метавонад. Ака кай Пике, оз ман дар бораи Пике гуфтам. Салом ака. Ака Алба Барса меояд, Алаба Барса меояд. Бародар, Алаба Барса меояд намеояд, ин вобастагӣ ай президентшавӣ ки президенти Барселона мешавад. Шумо чӣ медонед ки чанд номзад аст? Ду номзади асосия, Виктор Фонте, қати Лапорта. Намедонам кадоме шав моҳи март. Ҳама и ай президент вобастагӣ дорад. Барои ин пешакӣ ягонашон гуфта наметавонам бародаро. Ака ҳамин чива ҳамин бозиҳои Барсара дар рӯзи якшанбе мондагӣ дар рӯзи якшанбе нестай ку ин аз сабабе ки Лигаи Чемпионҳо сар мешавад, бозиш рӯзи шанбе мегзарад. Хай мо ки дар хабар аст ки мо дар рӯзи якшанбе, барое ки соати 6 саҳар мо бозии Барселонаро тамошо мекунем. Ака Ансу Фати кай медрояд? Бародар, дар бораи Ансу Фати аникҷон гап мезанам. Ансу Фати барқароршавӣ чӣ хеле ки интизор будам, барқароршавӣ ӯ хел нарафтеста. Ӯ бачаи хичам зиқqa, барое ки кадоми информатсие ки гуфтагия ки баъди оператсияи минискаш бо як бурга оператсия кардан, ира Барселона вообще официально хабар дагӣ неста. Кардоми ин хабара дар сомонаҳо бироварда, барои ҳамин Ансу Фати зиққае ки барқароршавиш безеб гирифт. Хай психологияро медонӣ, як травмаи дигар психологическая. Барои ҳамин ҳоли то ҳозирам маълум нест ки Ансу Фати кай бармегардад. Мумкин якум бозида нест, мумкин то бозии дуюми бо ПСЖра полностью соз шава барбигардад. Пеш аз як бозӣ дар Премер Лигаи Испания. Дар бораи Ансу Фати гуфтем бародаро. Ака кай Каутино соз мешавад? Каутино дар моҳҳои мобайнаи марда аввалои апрел да соз мешавад. Дар бораи Каутино як ду хабари дига бародаро. Агар Каутино ҳам соз шавад, барое ки Дина хабар баромад дар канали 11 бозингар гуфта будам. Каутино аз сабабе ки Каутино бо баъди ҷароҳат мумкин дар Барселона дигар бозӣ накунад. Аз сабабе ки агар 7 бозии дигар Каутино бигзаронад дар ҳаёти Барселона, дастаи каталонӣ маҷбурай 30 миллион дар Ливерпул, дар ҳаққи Ливерпул бигзаронад ҳамчун бонус, барое ки дар вақти гузаштани Каутино ва Барселона хеле шартнома навистагия ки якчанд миқдор бозӣ агар бигзаронад дар ҳаёти Барселона Каутино, бо ҳамин қадари дигар бонус Барселона дар Ливерпул метиҳад. Барои ҳамин 7 бозии дигар мондагия амри маҳолае ки дар ин 7 бозӣ аз сабаби банкрот, аз сабаби пул надоштани Барселона, барои ҳамин амри маҳолае Каутино дар 7 бозӣ мумкин бидрояд. Хайша гуфти гапҳо маълум нест, медонем ки сомонаҳо чӣ гапай. Ягон умед дорӣ ки Барса мебарад ПСЖра? Бародар,
дар Лигаи Чемпиона ҳамаи чиз шиданаш мумкин аст. Инҷа ай формаи физикии бозингарон, ай формаи физикии асосан Месси вобастагӣ дорад. Агар Умтити Лангле ҳам ё ягон защитаи Барселона, ҳамин защитаи Барселона ягон хато накуна, худаш ки ба худаш гол наёра, Барселона гол сар наметавад. Ихабу ки контракт не агар ягон кас голш бизана, ҳамаш ба хатогии ҳимоятгарони Барселона. Барои ҳамин агар Умтити ё ки Лангле бозиҳои хуб нишон намедонам, агар кира медонад, Умтитиро медонад ё ки Ланглеро медонад дар ин бозӣ, бовар ка ҳардаш ман метарсам. Агар ҳардаша надорам бо хуб, барое ки Мингеса хай хитоб медонем ки ёли ёшай Араухо амри маҳолай то вақта сол шидана. Барои ҳамин ё Умтитиро медонад ё Ланглеро, агар хато накуна ягон бозии беҳтариншон нишон диҳад, мумкин шанс аст ки ПСЖ-ро бубра. Барое ки дар оҷа Неймар неста, Ди Мария неста, ин бозингарони асосии ПСЖ-анд, ё ҳам бозингароне ҳастанд ки якчанд голҳои ПСЖ-ро ташкил мекунанд. Ака кай Фати бозӣ мекунад. Дар бораи Фати бародар гуфтам прямой эфир айсар тамошо кунед. Дембеле, Гризман, Де Йонг бозӣ мекунад имшаб. Бале, Дембеле, Гризман, Де Йонг ҳатман бозӣ мекунанд. Бе ё киҷо мешавад? Ба гуфти ки президент мешавад. Ба гуфти ман Лапорт мешавад. Барое ки бисёри ҳамаи мухлисони Барселона Лапорта, барое ки давраҳои беҳтарини дастаи Барселона бо ҳамин президент гузаштага ду требл трансферҳои беҳтарин. Барои ҳамин мумкин Лапорт шавад. Барое ки Лапорт чӣ дорад? Шидагие медонад. Ака илтимос як тренерсоз неста охи. Куман созай бардора шумо бисёритон меге хай манам дар заминош бисёр вақт маъқул нест, яъне ки баъд инакдам местам фикр мекунам охи дар он курсии эҳтиётӣ одам набошад, Куман кира бурорад. Хай ҳо мумкин ҳо бояд Тринкао ё ки Пуча ба барвақти мебурордан, хай свежи игрок, ба ҳар ҳол свежи игрок ай. Барои ҳамин ҳозир ба ихели состав ягон тренер дар ихели ҳолат ягон тренер и Барселонаро и буҳрон буроварда наметавонад. Худтон медонед ки Барселона бе президент ай. Дар моҳи январ бояд ҳимоятгар мехарид. Ина ҳимоятгар ки нахарид, Барселона дар ин ҳол задагӣ. Ина ҳамаи ҳимоятгарон чи травма гирифтанд. Араухо, Пике, Роберто, Ланглео ки медонед ки чӣ хел бозӣ мекунанд. Барои ҳамин трансфер безеб шид. Бояд Гарсияро мехаридан ба ҳар ҳол, лекин нахаридан. Аз сабаби ки президент надорад, намедонед нақшаи президент чӣ мешавад. Ака Умтитиро намефурӯшанд, гумш кунанд. Дар бораи Умтити дар моҳи январ ба Умтити Ювентус мехост бихарад, не ки Барселона отказ кард. Ман намедонам барои чӣ Барселона отказ кард. Мумкин боварӣ дошт ки Умтити ба ҳолати пештараш дар чемпионати ҷаҳон ки чӣ хеле бозӣ мекард, он хеле бармегарда. Не ки ҳозирашда Умтити о қадар нест. Гуфти гапо статуси хеле Барселона бозӣ карда наметавонад. Бозии Бускетс зура ё Пьянич, бовар ка ҳардаш пиёдан ё дар чизи Барселона туғ намегирад. Ҳозир дар мобайни майдон дар ниммуҳофизати Барселона бозингарони дар кора ки тезҳаракат. Бускетс ай вақташ сус бозӣ мекард, не ки камтар медавид. Ҳозир вообще сус бозӣ мекунад, баъд успед намекунад. Вақте ки ягон агар зашини пеш бирава, қафоро успед намекунад. Барои ҳамин ҳозирашда Вейналдум дар кора, барое ки Вейналдум ҳам дар пеш зура, ҳам дар қафо. Ним опорник позашини ки дар кора ки қафо пеш давида бутавонад камтар бузбала бошад. Бускетс ҳозир гандасташ дега. Бародаро сабшиниётон бисёр ман як боло бикунам ки сабшин кадоми биғалта. Агар Сержино Дес бозӣ кунад, иншоалло меқапа. Мбапперо ба боварӣ дорам ки меқапа, мекиша ҳамаша. Дес агар бозӣ кунад, хай Мбаппе дар тарафи ӯ бозӣ намекунад. Дес агар баъди травма оли чанд бозӣ кардагӣ нест, худо медонад ки дар кадом ҳолат қарор дорад Дес. Барои ҳамин гуфти гапо дар бозӣ маълум мешавад. Ака Барса имшаб чандта гол сар метавад ба ин зашиникои ховолош. Ака ман боварӣ надорам ки дар хонаи худаш дар ки бой бутаво. Хай мебинем чӣ гап мешавад. Пеш аз бозӣ бо ПСЖ дар Барселона бояд ғалаба қатъӣ бирад ки бо рӯи боилдаи гуфти гапо бо хурсандӣ. Агар мағлуб шаванд пеш аз бозӣ ПСЖ безе байда, барое ки пеш аз хеле бозиҳо агар ягон даста мағлуб шавад, гап калочҳо бисёр мешавад. Так что мо победаро интизорем. Ака ба фикри шумо кадом команда шанси калон дорад ва Лигаи Чемпионов ғолиб шаванд? Команда шанси калон ки дорад? Бо ҳамин Манчестер Сити, бо ҳамин
Бавария, ҳам асоси Бавария ози немецкая машина самая лучшая гуфтига по. Бо кия охи? Атлетико Мадрид, Ювентус аки мумкин Портора по-любому мегзара. Реал Мадрид дар ҳолати ёзи бад қарор дорад. Намедонам аки Реал Мадрид Аталантаро мегзара намегзара. Хайр Реал Мадрид дар Лигаи Чемпионҳо ҳамавақт хича нишон наметавонад. Барселона ПСЖ пеш аз Неймар бидан соз бидан ПСЖ-ро фаворит мегуфтанд. Ки ҳозир ки Неймар травма гирифта, Ди Мария травма гирифта дар бозии якин Барселона, шанси ПСЖ ҳозир агар аввал 80-20 буд, ҳозир 60-40 шудагиа. Так что дар Лигаи Чемпионҳо гуфта намешавад ки ПСЖ мешавад, ки чемпион мешавад. Араухо қатъи пикӣ агар бозӣ кунад дар зашта иншоалло. Бародаро шумо як чизро фаромӯш мекунед ки дар зашта дар ҳами центри защитник якта защитники дар кора ки якташ пои рост қатъи бозӣ кунад, якташ пои чап қатъи. Барои ҳамин Умтити қатъи кира якҷоя намедонам бозӣ кунад, барои ки ҳардуш пои чапанд, ё ки ду бозингар якҷоя намедонам ҳардуш пои роста, барои ки и баланси заштара ҷазир мекунад. Ака ҳозир Умтитиро фурӯша, Упамеканоро харидарӣ биданд ки Упамекано уже рафт Ювентус мегум Бавария хеле чизи трансфериш беҳтарин, бозингарони беҳтарини Бундеслигаро ҷамъ мекунад, ҳам рақибоша сист мекунад, ҳам дар Европа хича нишон да метавонад. Барои ҳамин ҳозир политикаи трансферии Барселона намедонам президент безе байда, барои ки президент чӣ нақша дорад трансфери политикии Барселона маълум нест. Тобистон дар ҳамаш маълум мешавад, агар Каутиньо ё ҳамаро фурӯшад, трансфери политикии Барселона маълум мешавад ки меояд, ки намеравад, ба кадом бозингаро умед доранд. ҳама асосаш Месси ё ки меравад ё дар гирди Месси ё дар гирди Ансу Фати бозии Барселонаро месозанд. Так что ҳамаш дар тобистон маълум мешавад, ҳамаш ай президент ай. Ака худ кай меравӣ Барса барои мухлисои ТЖК? Ма Испания рафтаниам бародарон, не ки намедонам, ҳозир пандемия худат намедонӣ чӣ гапай. Барои ҳамин иншоалло ба ҳамин наздикиҳо меравам иншоалло. Варан Хатир Рамос ҳардуш пои ростанд дар защита соз меқапанд ку защитаи Барсаро соз мешавад защиташ. Варан хеле редко мешавад Варан ё ки хеле агар дигар ҷоро нигоҳ кунед ҳамаш левозащитнику правозащитник ай. Барои ҳамин хеле чизо редко меафтанд. Ака худ Роналдо Реал биёд девонагӣ мешавад. Роналдо Реал намеояд бародаро. Ака зиқ нашав Барселона имсол Кубоки Лигаи Чемпионҳоро мегирад. Моро умед дорем ки мегирад. Дар Лигаи Чемпионҳо ҳама чиз мумкин. Ака як савола камтар гап зан. Охи мардума полниси бифаҳмонем ки бо айсар савол ната ки нафаҳмондем. Депай меояд. Ана барои Депай омадан тобистон гуфтестам ки бародаро ҳамаш ай президент вобастагӣ дорад. Ҳозир масъалаи трансферира камтар дертарак монем. Гуфтестам ки моҳи март бигзара ҳамаш маълум мешавад. Интихобот моҳи март мегзара ҳамаш маълум мешавад. Так что ягон саволое бигӯям ки дар бозии ПСЖ ё ки бозии ҳамишаба чӣ дошта бошад, алоқаманд бошад. Бояд ба ҷои Тер Штеген Неторо бидуроранд. Тер Штеген ягон чизи камӣ надорад. Не ки дар бозии Севиля бояд Неторо медурардам, барои ки Нето вартариси созай. Ман дар он бозии бар зидди Севиля надидам ки ягон чӣ нишон тия Тер Штеген. Хай Куман. Ака агар тренери Барс мешудӣ чӣ хел состав мекардӣ бар муқобили ПСЖ? Агар ҳамаи бозингаро соз мебуданд ё ки ба ҳамин состав? Агар ба ҳамин состав ки боша медуровардам Гризман, Дембеле, Месси, Педри, Де Йонг, Бускетс. Хай дигар дар хати ниҳоя дигар одам нестемонем, магарам Бускетса бигирем монем ё ки Де Йонга мегири дар хати чӣ мемонӣ, опорни ползащитник ба ҷои Де Йонг дар хати пеш ҳамроҳии Педри кира Пуча медурорӣ. Ё Пьянича дуровардан дар кор неста дар хеле бозӣ, барои ки Пьянич дар Барселона хича неуверенӣ ҳис кардистай. Вақте ки дар бозингар тренер боварӣ надорад ку бозингар рӯз то рӯз пас мерава уровенаш. Барои ҳамин тобистон по-любому нада Пьянича фурӯхтан дар кора. Бозиҳоро через телефон чӣ хел тамошо кунем? Ягон программа ҳаст. Бозиҳои Лигаи Чемпионат тамошо карда намешавад, фақат дар
телевизор тамошо. Агар бозиро бугӯ Испания, Италияро тамошо кунем, дар ВКонтакте ё Одноклассник будро Телеспорт гуфтани группай. Будро любой бозии испанский, хати итальянский тамошо мекунем. Агар бозии английскиро бигӯем, программа Око Спорт гуфтани гапай бародаро, ҳар моҳ 549 рубли метӣ. Дар оҷа ҳам чемпионати Турсия мерава, ҳам чемпионати МЛС мерава. Короче, любой бозиро тамошо мекунем. Ё Фурат Полни обзора тамошо мекунем, ё дигар чизро. Ака худ ба фикри худ Барса против ПСЖ чихели состав медурора, ба кадом состав бозӣ мекунад. То ПСЖ-ро хай 2-3 рӯзи дига мондагиай, агар и бозида ягон кас травма нагира, ёки дар тренировка ягон кас травма нагира, ҳамин состави ма гуфтам ку бо ҳамроҳии Бускетс ҳамора медуранд дига, ягон кас нест охи. Барселона кира дора ки бо медурора. Артура бекор алиш кард. Артура ҳамаш айби Бартомеу. Бечора Артур намехост бране ки ҳамаш айби Бартомеу. Ака номеро табгу бародаро, ман мо Инстаграма да любой чизм комментария видео на Инстаграм чи саволе дорен да Инстаграм будуни савол бутем, ман да оҷа ҷавоб то метам. Азиш маштор нишон метам. Ака ПСЖ-ра тору мор мекунам мерава. Иншалло. Иншалло бозиро интизорем бародаро, иншалло Барселона мебра. Чиба Гризман намедава бозиёда? Шумо ғарибача ту чӣ хел бозиро тамошо мекунӣ ки Гризман намедава? Мумкин ту Гризманро ба Месси перепутат карде. Гризман чӣ хел намедава ки ай пеш Тер Штеген сар кардаги то пеш дарвозабони рақиб медава, бо оҷи даида бо қафо мерава. Ай ҳама километри бисёр ҳамин Тер Штеген медава. Ҳозираш да президенти Барса кия? Ҳозираш да Тускеса и времени президента, времени президент мондагия то интихобота. Тускеса модаем Бартомеу. Барои чи ҳамин интихобота гузаронден се рӯз то рӯз, агар бояд моҳи январ мегузашт, моҳи марда гузарондан, барое ки Бартомеу қарздора банкрот кардагия чира Барселонаро, барои ҳамин ҳозираш да вақта кашондастанд ки ҳамун пулое ки банкрот кардагиян, ба ҳар чизу чи хароҷот кардагиян, ҳамун пулора пушондестиян. Артура ба пияниш бефоида алиш кардан ки якчанд миллиона да ҳамун қарзиёшон ки гирифтагиян намедонам барои чӣ гирифтагиян, барои Месси ойликиш гирифта бошад ё ки барои хучон гирифта бошад, барои ҳамун корои хучона пушондестиян. Салом акай Муҳаммад, сози Неймар ва Ди Мария дар якум бозӣ барзиди Барселона бозӣ мекунанд? Не Дустмурод Муҳаммадхоҷаев, не бародар, дар якум бозӣ намекунанд. На Неймар бозӣ мекунад, на Ди Мария. Ака чиба Гризман дриблинг намекунад? Охи дриблинг надорад, киҷо дриблинг кунад? Гризман дар пастии ништиякай, дар тикитака не дар контратака, вақти контратака дар тез пас метӣ, дар хеле ништиякай. Бародаро кадоме дар телефон бозира хайра, кумана бугу пуча будурора, кумана бугу охи дар центри медони ма барои чи пуча намедора, барои ки пучки майдаки ҳастай дар стандартҳо медони ки бисёри голҳои Барселона ай стандартҳо мешавад, яъне ай угловиё мешавад. Пучки майдаки ҳастай дар вақти угловӣ одами дрози бузбаланд дар кора, барои Бускетса медоранд ки дар ҳаво чи рақобат карда бутона бо бозингарони рақиб, барои пуча дуроварда наметавонад. Ҳамаи бозингарони Барселона пастай, чи ай прави защитник, чи леви защитник, чи ҳамаш. Ансу Фати бозӣ намекунад бародаро. Араухо бозӣ мекунад бо бозӣ. Месси равад, агар Барсаро хор мешавад. Як рӯз не як рӯз бародаро Месси меравад, так что ин рӯз ягон рӯз ин рӯз мераса гуфти гапо. Так что тайёр бишем. ҳамин Тринкау надора зидди ПСЖ. Тринкау медонед чӣ хеле бародаро? Тринкау ҳамин Дембелее ки бефара мешава ку, он ҳамун Тринкавай. Ҳамин Дембелее ки бефара мешава, дига дриблингиш намегзара ку, ин ҳамун Тринкаве ки свеж медоронанд ку, Тринкави свежи, Дембелеи чи бефарашдагиай. Так что чи Дембелеро монӣ дар майдон, чи Тринкавро бурорӣ, ҳардиш як. Брат Мирзо Гаеров додарат мешавад барое ки овозот монандӣ дора. Ҳо бале, фамилиямо ягай ку. Умтити зайбат кардагия хатош хати. Бовар ки ман бозиҳои Барселона саати 6 сар мехезам, фақат саати 6 сар мешавад, тамошо мекунам. Фақат худо мегӯям ки ҳамин зашта хатогӣ накунам. Ака ба ҷои Суарес бояд Гризманро мефурӯхт. Гризман ҳоз дани ма мен соз бозӣ дора ку. Шуморо чӣ махқул нест ҳамун Гризман?
Только честно скажи, за кого болеешь, Месси или Роналдо? Бародаро, ма дар футболбоз ягон вақт чӣ намекунам, ки агар ихе бугу балед намекунам, агар буги бозии ки махулай, мана бозии Месси ҳамчун бозии игрук мада писандаe. А так мара Ривалдо маъқул буд, Ривалдо маъқул, тамом всё. Лапорта президент мешава ё не? Лапорта мумкин мешава, барои ки шанс Лапорта бисёр аст. Ака агар Месси ба ПСЖ рава, ба фикри шумо ки лидери даста мешава? Конечно, Месси мешава. Ака Месси бозиро дигар сохта намешавад. Ака Дембеле ба фикри шумо Дембеле метавонад дар оянда лидери Барса шавад? Агар Дембеле гудакиша бас кунад, агар ақлша ба сар бигира, конечно метавонад. Дембеле бозингери беҳтар. Ман ҳама вақт Дембелеро мегуфтам ки чанд бор дар ин программаҳои эфирӣ гуфтагим ки ман Дембелеро Мбаппе боло медорам. Агар ҳамун ақлша ба кор фаҳма, ба кам травма бигира. Дембеле беҳтарин бозингер аст. Худ балечки Барселона, бале балечки Барселона бародар. Пике кай соз мешавад? Пике баъди бозии ПСЖ ишао Месси бозӣ мекунад, албатта бозӣ мекунад. Ака Дембеле зуро ине ки чӣ ба тарафи чап бозӣ намекунад? Охир вай ҷош ай тарафи рост чӣ ай тарафи чап бозӣ кунад? Ака Барса ҳамин қазашта дорад. Ака Роберто Умтити надорад, бой метазиди ПСЖ. Тер Штеген хуб бозӣ намекунад. Ассалом, бея поён кунем. Ака Дани Алвес дар куҷо бозӣ кардиста? Дани Алвес дар чемпионати Бразилия дар Сан-Паулу бозӣ мекунад. Ҳамин Барса аз ПСЖ шикаст хӯрда. Месси ба ПСЖ мерафта бошад. Месси ба ПСЖ мерава намерава, бародаро, ман чанд бор дар бораи Месси видео кардагим, гуфтагим дар онҷа ки ҳамааш вобастагӣ аз президент дорад ки президент чӣ хел пешниҳодо ба Месси мекунад ва чӣ хел команда сохтанияд. Барое ки Мессиро мефураш ки Лигаи Чемпионҳоро як бори дига бубурад, як командае бошад ки дар Аврупо рақобатпазир бошад. Барои ҳамин ҳамаи бародаро, ман шуморо як бори дига мегӯям дар бораи Месси дига нагӯед. Ҳамаи ҳамин ай президент вобастагӣ дорад. Ҳамин мои мард ки президент ки таъин шид, ҳамаи хабарош мебурад. Тамом. Любой каса будро рай бард. Хай бародаро, боқӣ дар ҳамин тамом мекунем. Дар канали Барса TG обуна шавен. Баъд дар ссилкаи комментария будагӣ дароен, дар бозиҳои Барселона ставка монед. Дар аввалин пардохтатон бо промокоди Барса TG соҳиби $100 гардед. боқӣ дар амони Худо нигоҳ кунед. Ҳама вақт Барселонаро дӯст дорем.